солимии миллат аз солимии кӯдакон ва наврасон вобастагии зич дорад. ба ҳамин хотир имрӯз мо ба студияамон табиберо даъват намудем, ки ба солимии рӯҳиву равонии кӯдакон сару кор доранд. ва инак ман меҳмони барномаро бо шумо шинос мекунам. доктор Муҳаммадсаид Шераф ин кас табиби асабшинос ҳастанд, асабшиноси кӯдакона. ба студияи оилатиҷӣ шуморо хайрамақдам мегӯем. ташаккури зиёд. Саломат бошен. бениҳоят хушҳол ҳастем. Муҳаммад Саид, одатан ҷавонон бештар орзу мекунанд ки ҳуқуқшинос шаванд, бизнесмен шаванд ё ки меъмор шаванд, вале шумо роҳи тибро пеш гирифтед. чаро? ташаккури зиёд. ман аз хурдсолӣ мехостам ки либоси сафеди духтуриро ба бар кунам ва барои саломатии халқ хизмат кунам. ва ҳатто дар ҳамун кӯдакӣ як гуна бозиҳо буд, бозии духтурон. духтурбозӣ, бале, ҳамон як ишқу ҳавасро зиёдтар гардон ва сабаб шуд ки мо хондем ва табиб шудем. чаро маҳз асабшинос яъне нервопатологи кӯдакона шудед? системаи асаб яке аз пурмураккабтарин ва системаи асосии одам мебошад. дар системаи асаб бениҳоят бемориҳои зиёд ҳастанд ки онро агар мо сари вақт дар хурдсолӣ муайян кунем, натиҷаи хуби табобат мешавад. ва ман хостам ки дар ҳолатҳои аввали беморӣ ин ташхисро муайян карда ва табобат кунем. яъне ба хотири солимии миллат? бале, ба хотири солимии миллат. беҳтарин. муҳаммад Саид, аз шарҳи ҳолатон чунин бармеояд ки шумо пас аз хатми донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон дар Перм таҳсил кардаед. дар риштаи тиб мегуфтед ки таҳсил дар ин донишкадаи бонуфуз дар ҳаёти шумо ҳамчун табиб чӣ нақш гузошт? таҳсил дар шаҳри Перми Русия як қатор навигариҳо, яъне усули нави табобатро омӯхтем ва баъд аз он дар университети якуми Санкт Петербург ҳам таҳсил доштем. ва ногуфта намонад ки донишгоҳи олии тиббии худамон ҳам ягон камбудиро надорад. танҳо баъзе усулҳо ва тарзи гузоштани ташхис фарқ мекунад. яъне шумо дониши худро боз ҳам мукаммалтар гардондед? бале, барои сайрхар кардани дониши худ. хуб, солҳои охир кадом бемориҳои асаб дар кӯдакон бештар ба назар мерасад ва сабабаш дар чист? солҳои охир бемориҳои аутизм, деринкишоф ёфтани нот, фалаҷи кӯдаконаи мағзи сар, синдроми камдиққатӣ ва гиперактивӣ зиёд шудааст. дар байни кӯдакон? бале, дар байни кӯдакон. сабабаш дар чист? сабаби он ирсӣ, яъне генетикӣ ва сабаби вазнин гузаштани давраи ҳомиладорӣ ва давраи таваллуд ва навзодӣ ва якчанд қатор бемориҳои сироятӣ мебошад. бартарафшавандаанд ин ҳолатҳо? баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки бартарафшаванда ҳастанд, ҳолатҳое ҳастанд ки бартараф нашаванда ҳам мебошад. аз рӯи кадом аломатҳо фаҳмидан мумкин ки кӯдак деринкишоф аст? умуман кадом нишонаҳо дар рафтори кӯдак бояд ки волидонро водор намояд ки саривақт ба духтури асабшинос муроҷиат кунанд? рушди кӯдак бояд дар умум баҳо диҳад, яъне инкишофи ҳам зеҳнӣ ва ҳам инкишофи физикӣ, яъне ки инкишофи батнӣ, ҷисмонӣ. бале, кӯдаконе ҳастанд ки бояд модар, ҳатто волидайн метавонанд баҳо диҳанд, хусусан дер роҳ гаштан, дер нишастан, гап назадан ё ин ки гап назадан. инҳо омилҳое ҳастанд ки метавонанд худи модар ё волидайн аҳамият диҳанд ва ба духтур муроҷиат кунанд. тақрибан дар чанд моҳагӣ кӯдак бояд шинад? аллакай дар синни 6 моҳагӣ метавонад кӯдак шинад. агар баъди 6 моҳагӣ нашинад, ин аллакай омили хавф аст? ин на, барое ки инкишофи ҳар кӯдак ҳар гуна аст. бале, кӯдакҳое ҳастанд ки генетикӣ кӯдакҳо заифтар меоянд, яъне онҳо 10 моҳагӣ, ҳатто ҳолатҳое ҳастанд ки дар синни 1 солагӣ мешинанд. но дигар омилҳоро дида мо баҳо медиҳем ки ин қафомонӣ аст ё ин ки худи инкишофи кӯдак ҳаминтар аст. бисёри падару модарон вақте кӯдак табаш баланд мешавад, аз ташаннуҷ ё ки судорогӣ мегӯянд, метарсанд. дар чунин ҳолат аввалин коре ки бояд падару модар кунад чӣ аст?
аввалин ин бояд ки падару модар худро гум накунанд, кӯдакро ба як тараф, яъне ба ним хобонда, агар ягон либосҳои танг дошта бошанд, онро васеъ кунанд, кушод кунанд ва дар ин ҳолат бояд ангушт ё ин ки қошуқ ё дигар предметҳо ҳаст ки модарҳо аз тарс мемонанд, ин нодуруст аст ва ҳолатҳое мешавад ки ин якум маротиба бошад ё ин ки зиёда аз 5 дақиқа давом карда шавад, ҳатман ба духтур муроҷиат кунанд. дар байни мардум гуна як бовар ҳаст, мегӯянд ки вақте кӯдак масалан амин ташаннуҷ аз сар мегузаронад, судрагӣ мегирад, метавонад ки фалат шавад. То куҷо ин ҳақиқат дорад? ин аз давомнокии хуруҷ вобастагӣ дорад ва кадом намуди хуруҷҳо. Дар ҳақиқат метавонад хуруҷҳое ҳаст ки пас аз хуруҷ кӯдак фалат шавад. Дар ҳақиқат ҳаст чунин ҳолатҳо. Бале. ҳолатҳое ҳам ҳастанд ки сабук мегузаронанд. Бале, ҳолатҳое ҳастанд ки сабук мегузаронанд, ҳатто бар организми кӯдак ягон зараре намерасонад. Агар тез такрор шавад чӣ? Агар тез такрор шавад, ҳар як хуруҷе ки ба миён меояд, як захми худро ба худи мағзи сар мерасонад. Аллакай метавонад кӯдак оянда дер гап занад ё гап назанад, дер шинад ё ин ки аз ҳамсолон қафо монад. Ин ҳолатҳо бисёр рух медиҳад. Яъне кӯдаконе ки амин хуруҷ ё ташаннуҷро аз сар гузаронидаанд, судрагиро, бояд ҳатман таҳти назорати духтур қарор дошта бошанд, ҳамин тавр? Бале, ҳатман. солҳои охир аксари кӯдакон бозии дӯстдоштаашон телефонбозӣ аст. қариб ҳамаи кӯдакон телефон доранд, планшет доранд, тариқи бозӣ мекунанд, мултфилм тамошо мекунанд, филмҳои тасвириро тамошо мекунанд. аз нигоҳи шумо ҳамчун табибе ки бо равони кӯдак, бо асаб, бо системаи марказии асаб сару кор доред, ҳамин телефонбозиҳо, рӯзи дароз бо планшет бозӣ кардану филмҳои тасвирӣ тамошо кардан чӣ таъсир мерасонад ба асаби кӯдак ва ба рушди кӯдак? Ташаккури зиёд. Технология худ аз худ ин барои кӯдак душман нест, вале дар он лаҳзаҳои зараррасониаш зиёд мешавад ки аз меъёр зиёд истифода мебаранд ва он ҳатто хоби кӯдак, бозии кӯдак ва дигар корҳоро аллакай иваз мекунад. Дар ин ҳолат зарари худро мерасонад. То чанд соат мумкин аст ба кӯдак телефонбозӣ кардан? муддати 2 соат агар дуруст истифода барем, зарар намерасонад. Яъне дуруст истифода бурдан маъноаш ки ягон программаҳо ё ки ягон чизҳои тарбиявӣ истифода мебаранд кӯдакон. Бале, агар то 2 соат дар як шабона рӯз. Бале. Агар дар ин ҳолатҳо чизҳои нодуруст бошану ягон метавонад ки ҳатто 5 дақиқаш барои кӯдак зарар расонад. то ҷое ки ман диққат додам, солҳои охир бештари кӯдакон тавассути телефон филмҳои ваҳшатнокро тамошо мекунанд. яъне зоҳиран филмҳои тасвирӣ ҳастанд, аммо ҳисси тарсро ба вуҷуд меоранд, ваҳшатро ба вуҷуд меоранд. ин чӣ таъсир мегузорад дар рӯҳияи кӯдакон? Бале, вақтҳои охир чунин модарон ба мо бисёр муроҷиат мекунанд ки кӯдакон шабҳо дер хоб мекунанд ё ки аз хоб ба тарс мехезанд ё ки гап намезананд, бо дигар кӯдакҳо майли бозӣ кардан надоранд ва ҳама хушу ҳаёлашон ба телефонҳо ва бозиҳо банд шудаанд. Бале, зарари сахт ҳам дар рӯҳияти кӯдак ва ҳам дар инкишофи кӯдак зарари худро мерасонад. то чанд солагӣ телефонбозӣ ба кӯдак бештар таъсир мерасонад? таъсири ногувор, таъсири манфӣ? кӯдаконе ки майда ҳастанд аз синни 3-4 солагӣ то 10-12 солагӣ, барое ки дар ин давра инкишофёвии мағзи сар рӯз то рӯз зиёдтар аст ва дар ин марҳила бояд бештар китоб хонем, бо кӯдакон суҳбат кунем ва бозиҳои ҷисмонӣ кунем. телефонбозӣ яъне дар ин сину сол хатари бештар дорад. Бале. кӯдаке ки дертар гап мезанад, ҳатман мушкили неврологӣ дорад ё метавонад ягон мушкили дигар ҳам дошта бошад? умуман дар кадом синну сол гап назадани кӯдак бояд ки падару модарро ба ташвиш биёрад? дер гап задан на ҳамавақт ин иллати асаб мебошад, чунки сабаби дер гап задани кӯдак ин метавонад ирсӣ бошад. яъне падар, модар ё ин ки волидони кӯдак дер гап задан, ин метавонад ки дертар гап занад. ё ин ки кӯдакҳое ки дар боло зикр кардем бо телефонҳо зиёд машғул мешаванд,
инҳо ҳам низ метавонанд дер гап зананд. Инҷо ягон иллат нест. Танҳо омилҳои ирсӣ ё ин ки омилҳое ки мо худ ба худ зарари кӯдакон мешавем, ором шавад. телефон медиҳем. Бале, кӯдака медиҳем, ором шавад, вале ин бар зарари кӯдаки худамон аст. То кадом синни сол бояд кӯдак ҳатман гап занад ва баъди ин синни сол гап назадан аллакай ташвишовар аст? Дар синни соли яксолагӣ ҳадди ақал кӯдак дада, баба хел ҳиҷоҳо талаффуз мекунад ва дар синни дусолагӣ калимаҳои оддиро бояд гап зада тавонад. Ба монанди модар биде, падар рафт, аллакай ин калимаҳои соддаро бояд донад. Вақте ин калимаҳоро надонад ва ба чашм нигоҳ накунад, ин аллакай як хатаре ҳаст, ки бояд ҳатман ба духтур муроҷиат кунем. ва солҳои охир як беморӣ дар кӯдакон бештар ба назар мерасад, яъне ки ҳамин гуна ташхис зиёд мемонанд, внутричерепное давление мегӯянд ё фишорбаландии косахонаи сар. Вале ақидаи низ вуҷуд дорад, ки дар баъзе кишварҳои ғарбӣ табибон мегӯянд аслан чунин беморӣ вуҷуд надорад. Андешаи шумо чӣ гуна аст? Худи фишори косахонаи сар албатта вуҷуд дорад ва баландшавии он низ ҳам мавҷуд аст. Вале ташхиси фишорбаландии косахонаи сар дар чунин шикоятҳое ки кӯдакам хобаш намебарад ё маънааш меларзад ё ин ки инҷиқу камхоб аст, гузошта намешавад. Яъне ин аломат аст. Ташхис дар ҳақиқат монда наметонем. Внутричерепное гипертензия ё ки фишорбаландии косахонаи сар дар дигар бемориҳо пайдо мешавад. фишорбаландии косахонаи сар дар асоси дигар бемориҳо пайдо мешавад, ба монанди омоси майнаи сар, нейроинфексия, осеби косахона ва майнаи сар, варамии майнаи сар. Дар ин ҳолат фишори косахонаи сар баланд мешавад. Яъне ин аломат аст, аломати дигар бемории асосӣ. Ин аслан беморӣ нест, аломати бемории дигар аст. Аломати дигар беморӣ аст. Ба шумо чунин кӯдакон зиёд муроҷиат мекунанд? кӯдаконе ки бо фишорбаландии косахонаи сар? Бале, бисёр бемориҳо муроҷиат мекунанд ва фишорбаландии косахонаи сарро танҳо гуфтем ба як шикоят не. Инҷо узи компютерни томографияи майнаи сар, магнитно-резонансни томография ва дигар ташхисотҳо гузаронда ва баъд метавонем ташхис гузорем. Раванди табобати ҳамин беморӣ чӣ гуна аст? Раванди табобат вобастагӣ дорад ба бемории асосӣ, яъне чӣ қадар мушкил аст бемории асосӣ, ҳамон қадар аз ин ҳолатҳо вазнтар мебароянд. Яъне он ҳолатҳое ки агар фақат кӯдак танҳо инҷиқӣ мекунад, масалан дер хоб меравад, вақти гирья меларзад, маънааш инҳо бемории вай нестанд, фишорбаландии косахонаи сар нестанд. Бале, дуруст қайд кардем. Ин ҳолатҳое мешавад, ки дар ин ҳолат метавонад кӯдак ягон дарди шикам дошта бошад ё ин ки ғизои саривақтӣ намедиҳем ба кӯдак. Дигар омилҳо мешавад, ки кӯдак гирья мекунад, маънааш ва худи ларзидани маъна ин то 3 моҳагӣ ин варианти норма аст. Яъне як чизи маъмулӣ аст. Як чизи маъмулӣ аст, бале. баъзе табибон дар чунин ҳолатҳо доруҳои асабӣ мефармоянд, ки сахттаъсир ҳастанд. Ба андешаи шумо ба хотири ором шудани асаб истифода бурдани чунин доруҳо мумкин аст? Не, барое ки мо сабаби бетоқатӣ ва нооромии кӯдакро бояд мо муайян кунем. Мумкин кӯдак ғизои дуруст ё ин ки ғизои кофӣ намегирад, ё ин ки дарди шикам дорад, ё ин ҳолати ҷойи хуби кӯдак номувофиқ аст. Бале, кӯдакони мо ноором ҳастанд. Ба ҳамин хотир бале инҷиқӣ мекунад. инҷиқи бетоқатӣ мекунад. хуб, баъзе падару модарон, махсусан модарон, вақте ки кӯдак инҷиқӣ мекунад, ноором мешавад, бо маслиҳати масалан модар, хешу табор ё аз интернет мекобанду ҳар хел доруҳоеро ки пайдо мекунанд ба кӯдакон медиҳанд. Ҳамин чӣ хатар дорад, чӣ таъсир расонида метавонад ба асаби кӯдак? дору худ аз пеши худ додан барои кӯдак бениҳоят хатарнок аст ва барои он ки дорӯе ки ба як кӯдак фоида мекунад метавонад ба дигар кӯдак зарари сахт расонад. Барое ки дору менависем, мо якчанд паҳлӯи организми кӯдакро таҳлил карда баъд он доруҳоро тавсия медиҳем.
ҳатто метавонад ки ба нест шудани кӯдак биёрад. баъзе доруҳо ҳастанд. яъне то ҳамин андоза хатарнок аст. бале хатарнок аст. шумо чӣ тавсия медиҳед ба модарон дар чунин ҳолатҳо? дар ин ҳолат ҳатман ба духтур муроҷиат кунанд, сабаби бетоқатӣ ё нооромии кӯдакро муайян карда баъд дору нависанд. ва ба кӯдак дору додан вобастагӣ ба вазни кӯдак, вобастагӣ ба ҳолати кӯдак, вобастагӣ ба дигар система ва узвҳои кӯдак доруро мо таҳлил карда баъд менависем. шумо дар таҷрибаи кориятон бо кӯдакони маъюб ҳам кор мекунед. Буданд ҳолатҳое ки кӯдакони маъюбе ки аслан ноҷунбун, яъне ки хоб 100% ҳаракат намекард дасту пояшон, пас аз табобат роҳгардон шуда бошанд ё кӯдакҳои маъюбе ки забон бароварда бошанд? бале дар ҳақиқат ҳаст бемориҳое ки табобат ёфтанд, роҳ гаштанд, гап заданд. ин вобастагӣ дорад ба сари вақт муроҷиат кардани волидайн, ташхиси дуруст гузоштан ва бо чӣ қадар осеб гирифтани мағзи сар, яъне вобастагӣ дорад ба ҳаҷми заифии мағзи сар. ин вобастагӣ калон дорад. бале ҳамин сабаби асосии маъюб ба дунё омадани кӯдакон дар чист? аллакай дар боло зикр кардем, ин давраи ҳомилагӣ, вазнин гузарондани давраи ҳомилагӣ, давраи таваллуди вазнин ё навзодӣ, ё ин ки худи генетикӣ ин ролҳоро мебозад. никоҳи хештаборӣ метавонад боиси маъюб ба дунё омадани кӯдак гардад? ин ҳам метавонад ки омил шавад, барое ки омилҳои ирсӣ ва генетикӣ ин як омили калонро бозӣ мекунад. шумо гуфтед нуқсонҳои вазнин гузарондани давраи ҳомиладорӣ, яъне маҳз кадом бемориҳои зан дар давраи ҳомиладорӣ метавонад боиси маъюб ба дунё омадани кӯдак гардад? давраи ҳомиладорӣ худ аз худ дору истифода бурдан ё ин ки ягон зуком мешавад, зуком дуру дароз давом медиҳад, аслан ҳамин бемориҳо бисёртар дучор мешавад. зан агар бемории фишорбаландии шараёнӣ дошта бошад, метавонад ба тифлаш чунин таъсири ногувор гузорад ва боиси маъюб ба дунё омадани кӯдак гардад? як фоизи муайян ҳаст, но фоизи калон гуфта наметавонем ки айнан ҳамин омил метавонад ки ба дунё кӯдаки ноқис ё ин ки кӯдаки маъюб таваллуд кунад. умуман тавсияи шумо ба падару модароне ки фарзанди маъюб доранд? барои онҳо тавсия медиҳем ки бо кӯдак дар якҷоягӣ бо духтурон ҳамкорӣ кардан дар кор. на танҳо вақте ки мо табобат менависем, ин як натиҷаи хуб мебахшад. агар доруҳое ки мо тавсия медиҳем ва ё мегиранд 20% агар ёрдам диҳад, мондагӣ аз худи падару модар ҳам вобастагӣ дорад. яъне бо онҳо машқ мекунанд, бо онҳо шуғл меварзанд, сайру гашт мекунанд, бо кӯдак бисёр машғул мешаванд, натиҷа мегирем. то чанд дарсад натиҷаи дилхоҳ ба даст овардан мумкин аст бо ҳамин усул? вобастагӣ тавобат дорад аз намуди фалаҷи кӯдаконаи мағзи сарӣ. намудҳое ҳастанд, як намуди вазнин ки бениҳоят фоизнокии сиҳат шудану роҳ гаштанаш беҳад паст аст. намудҳое ҳаст ки то 50% ва намудҳое ҳаст ки то 10-15% соз шаванд. яъне вобастагӣ дорад ба он ки чӣ гуна падару модар пуртоқатона табобат мекунанд, бо кӯдак кор мекунанд. бале бале падару модарон барои солимии системаи асаби кӯдак аз рӯзҳои аввали ҳаёт ба чӣ бештар диққат диҳанд? Ба хӯроки кӯдак, ба хобаш, ба муҳити хона, ба тарбияи кӯдак? барои хуб тарбия кардану хуб солим ба воя расидан як омил кифоя нест. ин омилҳо бояд дар якҷоягӣ назорат карда шаванд. аз он ҷумла сари вақти хоб, хӯроки ғизонок, бо кӯдак бисёртар машғул шаванд, бо кӯдак бисёртар китоб хонанд ва бо кӯдак саволҷавоб кунанд. инҳо дар якҷоягӣ натиҷаи хуб медиҳад. яъне барои рушди кӯдак кӯмак мерасонад. бале
хуб аксари падару модарон бо мақсади тарбият кардан ба сари кӯдакон дод мезананд, метарсонанд кӯдакоро, таҳдид мекунанд. Ё ҳатто баъзе падару модароне ҳам ҳастанд, ки агар кӯдак ягон кори нодуруст кард, кӯдакро мезананд. Ин ба саломатӣ ва ҳаёти кӯдак, ба асаби кӯдак чӣ таъсир мерасонад? кӯдак бояд аз ҳимоягари худ бояд тарс надошта бошад. Яъне волидайн ин ҳимоягари фарзанд мебошад. Бале. Ва доимо сарзаниш кардану бо овози баланд гап задану кӯдакро таҳдид кардан, кӯдак доим дар ҳолати стресс мебошад. Ва ин оҳиста оҳиста психологияи кӯдакро вайрон мекунад. Кӯдак метавонад хашмгин бошад, ё ин ки баръакс метавонад кӯдак Дамдӯст шавад. бале дамдӯст бошад. Бале. Барои ҳамин интизом бояд бошад, но интизом ин сарзаниш нест. риоя кунем, назорат кунем, но сарзаниши зиёд ҳам барои кӯдак зарари сахт мерасонад. Ҳамин тарс метавонад боиси аз гап мондани кӯдак гардад. бале, тарс метавонад боиси гап назадан ё ин ки боиси заикания мешавад ва боиси дигар бале лакнати забон ва боиси бо дигар касалҳо ҳам метавонад шавад. Агар ба падару модарон барои ҳифзи саломатии кӯдакон фақат як маслиҳат додан лозим биёяд, шумо ҳамчун табиб чӣ маслиҳат медиҳед? тавсияи ман барои онҳо ин аст, ки вақти худро барои саломатии кӯдактон ҷудо кунед. танҳо либосу хӯрокаи хуб нео ба тарбияи он ва ба саломатии он ҳам низ аҳамият диҳем. яъне бо онҳо суҳбат кардан, ба сайру гашт гаштан, чӣ хеле ки зикр кардаем ҳамин аст. хуб Маҳмад Саид, ба оғози соли таҳсил рӯзҳои башумор боқӣ монданд ва имсол ҳудуди 100 000 кӯдакон ба синфи як мераванд. Шумо ҳамчун табиби асабшинос ба волидоне ки фарзандашон имсол ба синфи як меравад чӣ тавсия медиҳед? Аз нигоҳи равоншиносӣ чӣ гуна кӯдакро бояд омода kunанд? майнаи сари кӯдак ба монанди як губка, яъне ҳар масъалае ки ё ки тарзе ки бо кӯдак мо рафтор мекунем ҳамонро дар худ чида мегирад ва ба онҳо бояд дар ин марҳила бисёртар китоб хонем, бо варзиш машғул шавем, то ки кӯдак солим ба вой бирасад. Дар бораи мактаб бештар суҳбат кунем, ки дар мактаб чӣ кор овқатӣ машғул мешаванд? дар мактаб бо хондан, танҳо бо хондан машғул шаванд. яъне ки вақти худро ба истифодабарии телефонҳои мобилӣ ё ин ки планшетҳо ё ин ки ба зиёд тамошои филмҳои тасвирӣ нагузаронанд. Маҳмад Саид, шумо кадом афсона ё тасаввуроти нодурустро дар бораи бемориҳои асаби кӯдакона мехоҳед тавассути ин барнома рад кунед? бале, чунин фаҳмиш ҳаст дар мо, мегӯянд ин ҳоло кӯдак аст, худ ба худ мегузарад, ҳамин нодуруст аст. барое ки сари вақте ки мо муайян кунем, ҳамон қадар ба мо тавобат осонтар аст ва натиҷаи тавобат ҳам хуб аст. баъзе падару модарон то имрӯз ҳам ҳастанд ҳамин хел падару модароне ки вақте кӯдак масалан то як дергоҳи шаб хоб кардан намехоҳад, шӯхӣ мекунад, бозӣ мекунад, кӯдака метарсонанд, мегӯянд хоб рав ки масалан гург мебиёд мехӯрад, ҷин мебиёяд, аҷина мебиёяд. Ин чӣ таъсир мегузорад? ин таъсири манфии худро ҳатман мерасонад, чунки кӯдак ба фикри ҳамон хоб меравад ва ҳамон тасаввуроти нодуруст заиф мегардонад системаи асаби кӯдакро ва кӯдак тарсон мешавад, зеҳнияти кӯдакро таъсир мерасонад. бар асари ҳамин гуна тарсҳо ба назари кӯдак ҳар гуна махлуқот намуда метавонанд? бале, барое ки кӯдак пеш аз хоб ҳамонро тасаввур мекунад ва ҳамон персонажҳоро дар хоб мебинад. ҳамин яъне ки ин нодуруст аст. ин нодуруст аст. бале. чӣ кор кунанд падару модарон ба ҷои тарсондани кӯдакон дар ин ҳолат? метавонанд ки ҳавасманд гардонанд ё ки завқманд бар ягон кори дигар гардонанд. ман дар назар дорам шаб вақте кӯдак хоб намерад, ба ҷои тарсондани кӯдак чӣ кор кардан дар кор? ягон дорои оромбахш додан дар кор ё ки афсона гуфтан дар кор ё чӣ кор кардан дар кор? беҳтараш ки як афсона, барое ки дар хурдсолӣ мо ёд дорем ки афсона мехонанд ва барои мо як натиҷаи хуб мебахшед.
хуб, Маҳмад Саид, акнун меоем сари озмуни табиби сол 2026 ки имрӯз дар саросари ҷумҳурӣ сухан дар бораи ҳамин озмун меравад. Мехостам назари шуморо сароғоз дар бораи ҳамин озмун бидонам. Шумо чӣ гуна худатон огоҳ шудед ва чӣ гуна пешбарӣ, номзадиятон чӣ гуна пешбарӣ шуд? Ман аз сайтҳои иҷтимоӣ хабардор шудам ва як дӯстам ба ман пешниҳод кард ки биё номзадиятро мон. Ин озмун барои ман рақобат нест, балки як масъулиятест ки ҳангоме ки беморон ба ту овоз медиҳанд ва ё аллакай ба ту боварӣ доранд ва мо кӯшиш мекунем ки сазовори он бовариҳо бошем. Агар худатон иштирокчии ҳамин озмун намебудед, ба ҷонибдории кадоме аз табибоне ки дар озмун пешбарӣ шудаанд овоз медодед? Ман ба он духтуре овоз медиҳам ки на танҳо касбияти духтурӣ, балки касбияти инсонгариро дорад, ба он баҳо медодам, чунки ҳисси инсонгарӣ гуфта ба маънои он ки ғамхору раҳмдилу бовиҷдон бошад духтур. Ба он духтур ҳатман овоз медодам. Аз байни табибоне ки иштирокчии озмун ҳастанд, кадоме аз онҳо аз назари шумо ҳамин сифатҳое ки гуфтед, дар кадоме аз онҳо бештар дида мешавад? Ба баъзе духтуроне ки дар он озмун иштирок доштанд, корҳои он ва дар куҷо таҳсил кардани онҳоро хондам ва аз ҳамон овоздиҳии беморон маълум гашт, ки бисёре аз онҳо сазовори ин ҳастанд. Сазовор ҳастанд. Бале. Худи шумо шарҳҳоеро ки беморон нисбат ба шумо навиштаанд хондед? Бале, ҳатман мехондем, ҳар рӯзаш мехондем. Чӣ таассурот мебахшад? Як илҳоме мебахшад, ки ин ногуфтанӣ аст. Ростӣ баъзе калимаҳои гуфтанд, ки худ ба худ савол медиҳӣ, оё ман арзандаи чунин суханони хуб, тавсияҳои хуб ҳастам, ва ин водор мекунад, ки боз ҳам болои худ кор кунем содиқона. Шудааст ҳолатҳое ки шумо бепул ба маризон хизмат карда бошед? Бале, чунин бисёр ҳастанд, ҳолатҳо мешаванд. Мешаванд? Бале, бале. Ба андешаи шумо рисолати асосии табиб дар зиндагӣ чист? Табиб ҳамеша бояд дар пайи такмили ихтисоси худ, дар пайи омӯзиши бемориҳои навбанав бошад ва содиқона хизмат кунад. Духтури бовиҷдон мегӯянд, ко дар мардумимон як калима аст, бовиҷдон бошем. Агар дар озмун ғолиб биёед, мукофоти пулиро ки ҳамчун ғолиби озмун мегиред, ба чӣ кор сарф мекунед? Мехостам ки ин маблағро ба клиникаи дунёи солим, дар он ҷо ки бемориҳои камбизоат меоянд, ба онҳо барои ташхисашон сарф кунем. Чунки маҳз дар он клиника ман бемориҳоро қабул кардам ва он боварие ки онҳо доштанд ба ман, овоз доданд, сазовори ғолиб гаштани ман дар ин озмун гашт. Барои ҳамон ба бемориҳое ки камбизоат ҳастанд сарф кунем. Яъне ҳамчун хайрия истифода мебарем. Бале. Маслиҳати шумо ба ҷавононе ки мехоҳанд табиб шаванд, ҳамин роҳи тибро пеш гирифтанӣ ҳастанд, чӣ аст? Пеш аз он ки мехоҳанд табиб шаванд, ба худ як савол гузоранд. Оё ман тайёр ҳастам ки муддати дуру дароз бихонам? Оё ман тайёр ҳастам ки сари вақт дар вазъияти вазнин саломатии инсонро ба дӯши худ гирам? Агар ба ҳамин саволҳо ҷавоб дода тавонад, ки бале, ман тайёр ҳастам, метавонад табиб шавад. Ва ман барои донишҷӯёни худ ҳамавақт мегуфтам, ки шумо барои диплом нахонед, балки диплом духтур будани шуморо муайян намекунад. На танҳо диплом доштан ин табиби хуб будани шуморо муайян намекунад. Бале, бояд табиб ҳамавақт хушмуомила, хушгуфтор ва пуртоқат бошад. Оила доред? Бале, оиладор ҳастам, соҳиби 5 фарзанд. 5 фарзанд ҳастед? Бале. Фарзандонтон чанд соланд? Фарзанди калонем ба синфи 8 меравад,
хурдиаш бошад 3 сола аст. мехоҳед ки фарзандонатон мисли худи шумо табиб шаванд? бале мехоҳам табиб шаванд ва сиҳатӣ саломатии мардуми худро ба дӯш гиранд. муҳаммад саид, дар поёни барнома мехостем таманнои шуморо ба онҳое ки ин лаҳзаҳо барномаро мебинанд, барномаро тамошо мекунанд, шуд ба онҳое ки тавассути фарзандонашон тавассути табобати шумо шифо ёфтаанд, чӣ гуфтанӣ доред, чӣ таманно доред? ман чун духтур ҳастам, ҳамеша орзуи сиҳату саломатиро ба онҳо мекунем, чунки вақте саломатӣ набошад, на пул, на мол, на мансаб, ин ягонтааш азиз наметобад. яъне ки саломат бошед. ба шумо ҳам саломатӣ, умри дароз ва дар пешаи бисёр пурифтихори табибиятон комёбиву сарбаландиву бурдбориҳоро таманно дорем. саломат бошед. ташаккури зиёд миннатдорем. раҳмати калон ба шумо нест.